дар шаҳри Конибодом 4 нафари дигар кушта шудааст. Ба иттилои Радиои Озодӣ ҳодиса 15 декабр дар диҳаи Ҳисорак собиқ Қурғонча рух дода, кушташудагон аъзои ду оила ҳастанд. манбаҳои озодӣ дар мақомот ва сокинон гуфтанд 2 нафар аз кушташудаву зану шавҳар Ғайбулло Маҷидови 35 сола ва Зарнигори 28 сола ва ду каси дигар модару писар Оиша Шокирови 70 сола ва Ҷавлон Шокирови 44 сола буданд. Ба гуфтаи манбаҳо аз зану шавҳар 3 фарзанд ятим монданд ки шаби ҳодиса онҳоро накуштанд. то ин лаҳза мақомот дар бораи ин ҳодиса шарҳе надоданд. диҳаи Ҳисорак дар наздикии маркази шаҳри Конибодом ҷойгир аст. дар 8 моҳ дар Конибодом 23 нафар аз ҷумла 8 кӯдаки ноболиғ кушта шудааст. новобаста аз изҳороти мақомот дар бораи дастгир намудани гумонбарон кушторҳо идома ёфтанд. кушторҳо дар Конибодом ва маҳаллаҳои атрофи он дар охири моҳи март оғоз ёфт. дар давоми 8 моҳ тибқи иттилои расонаҳо ҳадяқал аъзоини 7 оила аз ҷумла кӯдакон кушта шуданд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар бораи боздошти 2 гумонбар гузориш доданд. яке ба ҳабси абад, дигаре ба 20 соли зиндон маҳкум шуд. аммо кушторҳо идома ёфтанд. дар як ҳафтаи охир дар Конибодом 10 нафар аз 3 оила кушта шуданд. мо тамоми пайдарҳамии ҳодисаҳои кушторҳои имсол дар Конибодомро ҷамъ овардем. аввалин куштор шаби 28 ба 29 март рух дод. гуфта мешавад Муҳиддин Шарифови 65 сола гӯё ҳамсараш Марьям Шарифова, келини хона Фирӯза Шарифова ва набираҳояш Абубакр Шарифов ва Азиз Кабирзодаро кушта баъд худро овехтааст. баъдтар ин фарзия рад карда шуд. ба гуфтаи писари Шарифов ки он вақт дар Русия буд, ҷинояткорон тилло, пули нақд бо доллар, сомонӣ ва рубли русӣ ва дигар молу мулкро аз хона дуздиданд. дар бадани падарам ҷароҳатҳои зиёд буданд. ӯро латукуб карданд. занам, модар ва дигар наздиконам аз падарам шикоят надоштанд. гуфт ба Радиои Озодӣ Кабир Шарифов, писари Муҳиддин Шарифов, ки тамоми оилаашро куштанд. ба гуфтаи Кабир Шарифов, пас аз 3 моҳ аз падари вафоткардааш айбдоркунӣ бардошта шуд. куштори дуюм шаби 17 апрел дар диҳаи Сайҳуни шаҳри Конибодом рух дод. зану шавҳари 70 сола Музаффар Урмонов ва ҳамсари ӯ Иноят Урмонова кушта шуданд. пас аз 21 рӯз Шарифҷон Ашуров бародари Музаффар Урмонов бо гумони куштори онҳо боздошт шуд. бо вуҷуди он ки ҳама хешовандон ва фарзандони ҷуфти кушташуда ва фарзандони гумонбари куштор ба гуноҳкории мард бовар надоштанд ва далел оварданд ки дар шаби куштор Ашуров ба ҳеҷ куҷо нарафтааст, мард дар куштор гунаҳгор дониста шуд ва 12 декабр ба 20 соли зиндон маҳкум шуд. куштори сеюм ва чорум шаби 28 ба 29 май дар диҳаи Санҷидзори шаҳри Конибодом рух дода 6 узви 2 оила кушта шуданд. як оилаи кушташудагон тоҷикон, оилаи дигар қирғизҳо мебошанд. оилаи тоҷикон аз 3 нафар иборат буд. маҳбуба Аҳмадоваи 38 сола ва ду фарзанди ноболиғу Нозанини 17 сола ва Дамири 14 сола. ба гуфтаи хешовандони ин оила дар бадани онҳо осори марги маҷбурӣ мавҷуд буд. маҳбуба Аҳмедова дар беморхонаи диҳа ҳамчун ҳамшираи тиббӣ кор мекард ва фарзандонаш мактабхон буданд. шавҳари маҳбуба Баҳодур Аҳмадов дар вақти кушторҳо дар Русия кор мекард. оилаи қирғизҳо низ аз 3 нафар иборат буд. Зулҳо Иброҳимоваи 54 сола, бародари 47 солаи ӯ Абдуфатто ва Қурбонгули 46 сола. шаби куштор 3 фарзанди Абдуфатто ва Қурбонгул Иброҳимова низ бо онҳо буданд ва зинда монданд. ба гуфтаи ҳамдиҳагон, аксари хешовандони ин оила дар Қирғизистон зиндагӣ мекунанд. Зулҳо Иброҳимова дар диҳаи Санҷидзор муовини директори мактаб буд. дар ин мактаб асосан кӯдакони қирғизҳои маҳаллӣ таҳсил мекунанд. дар ин ду куштор посбони 42 солаи мактаби диҳаи Санҷидзори шаҳри Конибодом Марат Сатторовро айбдор карданд. дар охири моҳи ноябр суди олии Тоҷикистон ӯро ба ҳабси абад маҳкум кард. куштори панҷум шаби 8 ба 9 декабр дар диҳаи Шуробқалачаи шаҳри Конибодом ҷасади 6 узви як оила, зану шавҳар ва 4 фарзандашон дарёфт шуд. ҷасади сардори оила Наимҷон Неъматови 37 соларо дар дарахт овезон, ҳамсараш Нафиса Неъматоваи 33 соларо бо кӯдаконаш 3 духтар, яке 13 сола, дугоникҳои 10 сола ва писарбачаи 2 сола бо нишонаҳои буғӣ кардан пайдо карданд. ёдовар мешавем ки дар аввалин куштори оммавӣ ки моҳи март рух дод, ҷасади сарвари оила низ овезон ёфт шуд. аввал ин мардро ба кушторҳо гумонбар карданд ки гӯё ӯ наздикони худро куштааст, вале баъдтар айбдоркунӣ бардошта шуд. куштори шашум ва ҳафтум шаби 15 декабр дар шаҳри Конибодом боз 4 нафари дигар кушта шуданд. инҳо аъзои ду оила мебошанд. ҳодиса дар диҳаи Ҳисорак, Қурғончаи собиқ рух дод. ба иттилои Радиои Озодӣ 2 нафар аз кушташудаҳо зану шавҳар Ғайбулло Маҷидови 35 сола ва Зарнигори 28 сола ва ду каси дигар модару писар Оиша Шокирови 70 сола ва Ҷавлон Шокирови 44 сола буданд. ҳеҷ кас ин маълумотро расман шарҳ намедиҳад. танҳо Абдураҳмон Аламшозода, муовини якуми вазири корҳои дохили 8 августи соли равон
доир ба ҳодисаҳои куштор дар Кони Бодом дар нишаст матбуотӣ гуфт, кушторҳои Кони Бодом муқаррарӣ аст ва ягон ҳангомаи зиёдатӣ нест. Ӯ гуфт шумораи 3-4 кушторе ки содир шудааст, 3 ҳолаташ ошкор карда шуд. 2 ҳолати куштор куштори оилаи Шариповҳо ва Умаровҳо вобаста ба муноқишаҳои оилавӣ аст. Инҳо дар дораи оила аст. Парвандаҳои ҷиноятӣ дар марҳалаҳои ба суд ирсол кардан аст. Ин мақомдори тоҷик гуфта буд, ки дар хусуси 2 куштори дигар бо сабабҳои сирр тафтишот ахборот дода намешавад. То ин дам 2 касро барои даст доштан дар қатлҳои мармӯзи Кони Бодом ба ҳабс маҳкум карданд. Марат Сатторов ба ҳабси абад ва Шарифҷон Ашуров ба 20 соли зиндон маҳкум шудааст. Наздикони Шарифҷон Ашуров ӯро бегуноҳ медонанд ва ҳам пайвандони кушташудаҳо мегӯянд, агар инҳо қотилони асосӣ бошанд, пас чаро кушторҳои оилавӣ дар Кони Бодом то ҳол давом дорад.